ки бо сабабҳои гуногун аз қаламрави Федератсияи Русия нисбати игуна нафарҳо ҷазои ҷиноӣ пешбинӣ гардидагӣ, ё ки дар ду рӯз 5-6 мошина сар метан. Ман як писар дорам. Яка писара хизмат мебаранд ё ин ки не? Салом тамошобинони канали Сомониён ТЖ. Як ахбороти нава ба маълумоти шумо мерасонем. Баъдан комментарияҳоро мехонем, бо диққат бошед. дар ҳаминҷа қайд карда мегзарам ки мо пагоҳ рӯзи эфира аниқ мекунем. Нафарҳое ки мехоҳем моро дастгирӣ кунем, комментарияи ҳамин видеоро бинем, як номери WhatsApp закрепит кардае, дар WhatsApp бидроен салом бинависонен ва соҳиби 40 дона падарка мешен. ҳаракат кунен, як дастгирӣ хуб кунен. мавзӯи асосии имрӯзаи мо дар бораи нафарҳое ки депортатсия шидагӣ буданд ва ному насабшона боз иваз карда вориди Русия шиданд. Ному насабро иваз карда дубора ба Русия баргаштанд. вале беш аз 5600 муҳоҷирро бо шиносномаи қалбакӣ боздошт намуданд, ки бо сабабҳои гуногун аз қаламрави Федератсияи Русия депортатсия карда шуда буданд. ному насабашонро иваз намуда бо шиносномаҳои нав дубора ба Русия баргаштанд, вале дар ин дов ба ҳадаф нарасиданд. дар ин бора вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия хабар додааст. 5600 нафар муҳоҷирони меҳнатӣ, ки барои вайрон кардани қонунҳои Федератсияи Русия аз қаламрави кишвар ихроҷ шуда буданд, ному насаби худро иваз намуда кӯшиш карданд ки боз дубора аз сари нав ба Федератсияи Русия ворид шаванд, вале дар ҳолати тафтиши ҳуҷҷатҳо дастгир карда шуданд. гуфта мешавад ки айни замон тамоми гузаргоҳҳои сарҳадӣ бо дастгоҳҳои нави техникии биометрӣ муҷаҳҳез гардонида шуданд. ин дастгоҳҳо дар як лаҳза дар асл ки будани шахсро муайян месозад. ба муҳоҷирони меҳнатӣ, ки аз қаламрави Федератсияи Русия ихроҷ шуданд, тавсия дода мешавад, ки ба ҳуҷҷатҳои қалбакӣ дигар умед набанданд ва ному насаби худро иваз карда дубора ба Русия бар нагарданд. тартиб додани ҳуҷҷатҳои қалбакӣ ҷиноят ба ҳисоб рафта, барои ин амал ҷавобгарии ҷиноӣ пешбинӣ шудааст. яъне ҳар як нафаре ки ному насабша иваз мекунад ва мехоҳад ки аз сари нав дубора вориди Федератсияи Русия бигарда, тибқи қонунгузорӣ нисбати игуна нафарҳо ҷазои ҷиноӣ пешбинӣ гардидагӣ. ҳар нафаре ки аз қаламрави Русия депортатсия шидагӣ, мисол мехоҳад ки боз аз сари нав вориди Россия бигарда, баъзе нафараш ному насабшона иваз мекунанд ва боз билет гирифта ба Россия сафар мекунанд. ва гуфта мешавад ки айни ҳол дар тамоми гузаргоҳҳои Федератсияи Русия махсус тафтиши ҳуҷҷатҳое вуҷуд дорад, ки дар асл аз аниқ ва тасдиқ карда метавонад ки ҳамин шаҳрванд дар вақти пеш аз қаламрави Русия депортатсия шидагӣ буд. ба ҳамин хотир бародарое ки депортатсия шидагиенд, мисол рисковат накунен, ному насаб иваз карда аз сари нав ба Федератсияи Русия сафар накунен, чунки дар ҳолате ки дастгир мекунанд, аллакай ҷазои ҷиноӣ мешавад. дар ин бора вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ хотиррасон карда гуфт ки аз чунин кирдорҳо худдорӣ кунанд. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. дар ҳаминҷа ба ҳамаи шумо як чиза тавсия дода мегзарем. худтон медонем ки дар Россия ҳозир тафтиши ҳуҷҷатҳо ҷиддӣ шидагӣ ва бисёре аз нафарҳоро запрет кардесиянд. агар ки шумо бихоҳед фаҳмидан ки шумо аз Россия запрет доред ё ин ки не, рақамҳое ки дар рӯи экран мебирояд, дар WhatsApp-аш бинависонед, проверка мекунад ва ҷавобшо барои шумо мегӯяд. як кас нависонда ассалому алайкум бародар. дар ҳамин комментария просто салом бинависем ё ки дар WhatsApp. не бародари азиз, мо номери WhatsApp мондагем, шумо дар ҳамон номери WhatsApp медонед салом менависен ва ба шумо информатсияи пурраш меравад. як каси дигар нависондаи салом Сорбон. чӣ ба дар бораи нархи навои билетҳо ҳозиро гап назадестӣ? пештар видео мекардӣ, ҳаминам нағз буд. бале, дуруст қайд кардӣ. мо пештар оиди нархи навои билетҳо ҳаррӯзаша ё ки ҳар ҳафтаинаша видео мекардем. худованд розӣ боша, боз ҳамин гуна барномаҳо мекунем ва пешкаши шумо мегардонем. як каси дигар нависондаи дар бораи граница гап зад. кайсар метан тоҷикора. дар ин бора ҳеҷ кас ҳеҷ чиз гуфта наметавонад. худтон ҳозир шоҳид ҳастем ки вазъият дар граница чӣ гуна мебошад. тоҷикора сар додесиянд, мондесиянд, лекин задержка шидесай. мисол дар як рӯз 4-5 мошина сар метан, ё ки дар ду рӯз 5-6 мошина сар метан. ҳамин гуна воқеаҳо рух додесай. як каси дигар нависондаи мужики брат. ҳар хелоша гӯш накун. ҳар нафаре ки ба бадии мо сухан мега, мо ҳаволаи ӯ одама ба худованд меспорем,
чунки мо ҳеҷ вақт ба бадӣ ягон кас гап назадем ва ба бадӣ ягон кас видео накардем. Як каси дигар нависондааст: салому алайкум, ман як писар дорам. Яка писара хизмат мебаранд ё ин ки не? Яка писар ба хизмати ҳарбӣ даъват намешавад ва шумо бояд ҳатман дар қайди военкомати ноҳия бимонед, ки дар ҳақиқат як фарзанд мебошад. Як кас нависондааст: салом, пенсияҳорам зиёд карданд, ман пенсионерам, мехоҳам фаҳмам, ки пенсияи манам зиёд мешавад. Бале, дар ҷумҳурии Тоҷикистон нафақа ва музди маош аз 1 июли анаҳми соли 2024 боло рафт. Як каси дигар нависондааст: салом Солмон, дар бораи даъваткунӣ ба хизмат мефаҳмондӣ, кай сар мешавад ва кай тамом мешавад? Призови тирамоҳӣ аз 1 октябр сар мешавад ва то 27 ноябр давом мекунад. ҳозирашда айни даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ нестай. хоб, тамошобинони азиз ва гиромӣ, барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.